сокинони ноҳияи Данғара ҷашни 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар фазои оромию осоиштагии кишвар бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихора соҳибихтиёриву соҳибдавлатӣ таҷлил намуданд. ҷамъомади тантанавӣ бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ дар толори бошукӯҳи қасри фарҳанги ноҳия сурат гирифт. нахуст масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҷамъомадагонро ба ин ҷашни арзанда табрику таҳният гуфта, аз ҷумла қайд намуданд, ки артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми солҳои мавҷудияти худ ба таври куллӣ рушд ёфта, имрӯз дар дифои кишвар ва таъмини амнияти мардум барои ҳаёти осоишта нақши созгор дорад. гуфта шуд, ки артиши миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар замони хеле мураккаби таърихӣ ташкил ёфт ва фарзандони фарзонаи миллат таҳти ливои ватандорӣ сина сипар карда тавонистанд нобасомониҳои даврони аввали соҳибистиқлолии кишварро ба танзим дароранд. ҳамин тавр сол аз сол бо беҳ гардидани вазъи иқтисодии мамлакат шароит дар тамоми ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба маротиб беҳтар гардида иқтидору имконоти артиши миллии мо мутобиқ ба талаботи замон гардонида шуд. сипас дар фазои тантанавӣ собиқадорони соҳа, фаъолони ноҳия, кормандони комиссарияти ҳарбӣ ва намояндагони дигар ниҳодҳои марбута, ки баҳри таъмини амнияту осоиштагии мардум хизмат мекунанд, нишонҳои ҷашнии сарисинагӣ, ифтихорнома ва сипосномаҳои Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ мушарраф гардонида шуданд. дар хотимаи ҷамъомат баҳри болида гардонидани хотири иштирокчиёни чорабинӣ барномаи мураттабнамудаи шӯъбаи фарҳанги ноҳия ва ҳаваскорони муассисаҳои таълимӣ, ки тараннумгари ватандориву ватандӯстӣ ва шуҷоату далерӣ иборат буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми низомии 13483 беи ноҳияи Данғара низ таҷлил карда шуд. масъулини ноҳия сарбозону афсарони шуҷои ин қисми низомиро таҳният гуфта, ҷиҳати содиқона адо намудани рисолати ҷавонмардиашон изҳори миннатдорӣ намуданд. гуфта шуд, ки сол аз сол зиёд гардидани сафи ихтиёриён ба сафи қувваҳои мусаллаҳ собитгари он аст, ки шароитҳои будубош дар қисмҳои низомӣ ба тадриҷ хубтару беҳтар мегардад. дар доираи суҳбату вохӯриҳо аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорони ноҳия маводҳои гуногуни ғизоӣ ба ин қисми низомӣ дастрас карда шуда, ҳамзамон барои хизматчиёни ҳарбӣ дастархони идона ороста шуд. аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия барномаи пурмуҳтавои ҳунарии тараннумгари истиқлолият ва арзишҳои он пешкаши сарбозону афсарон гардид, ки боиси хушҳолию фараҳмандии онҳо шуд. ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара низ аз ин рӯзи таърихӣ хуш истиқбол намуда, бо баргузории чорабиниҳои гуногуни адабию фарҳангӣ ва ҳарбию варзишӣ эҳтироми худро нисбати хизматҳои шоёни сарбозону афсарон нишон доданд. гуфта шуд, ки сол аз сол бо беҳ гардидани шароитҳои буду бош дар қисмҳои низомӣ боиси он гардидааст, ки сафи ихтиёриён ба хизмати модарватан ба маротиб меафзояд. артиши ҷавони Тоҷикистон хусусан дар солҳои душвору фоҷиабори ҷанги шаҳрвандӣ якҷо бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳои низомии кишвар дар ҳифзи истиқлолияти давлатӣ, ҳимояи марзҳои ватан, безарар гардонидани гурӯҳҳои террористиву экстремистӣ, дастаҳои мусаллаҳи ҷинояткории трансмиллӣ ва хомӯш кардани ошӯбҳои хиёнаткорона бар зидди давлат ва ҷомеа саҳми сазовору ҷавонмардона гузошт. таи 32 соли фаъолият қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон рӯзҳои сахту сангинро пушти сар карда аз озмоишҳои шадиди ин солҳо гузаштанд ва имрӯз ба нерӯи қудратманди низомӣ, муҳофизи сулҳу субот ва фазои орому осудаи кишвар табдил ёфтанд ва барои ҳифзи боэътимоди марзубуми ватани азиз собитқадамона рушду такомул меёбанд. чунин ёдоварӣ шуд дар ин чорабинии бошукӯҳ. сипас дар вазъияти тантанавӣ кормандону афсарони кафедраи ҳарбии донишгоҳи давлатии Данғара, ки донишҷӯёнро дар баробари таҳсилашон ба хизмати ҳарбӣ ва ҳимояи марзу буми кишвар омода месозанд, аз ҷониби раёсати донишгоҳ ҳавасманд гардонида шуданд. дар навбати худ сипосномаву нишонҳои ҷашнии Вазорати Мудофиаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъулини донишгоҳ баҳри ҳамкории судманд бо сохтор супорида шуд. донишҷӯён бо пешниҳоди саҳнаҳои ибратбахшу тарбиявӣ ва суруду таронаҳои тараннумгари ватандӯстӣ омода будани худро дар ҳама ҳолат барои ҳифзи марзубуми ватан собит намуданд.
ҳамчунин устодону донишҷӯёни муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии Данғараи муассисаи давлатии донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ҷашни 32-юми солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистонро хотирмон таҷлил намуданд. зикр гардид ки ҳукумати мамлакат бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодиву молиявӣ ҳанӯз дар аввали солҳои истиқлолияти давлатӣ ба таҷдиду азнавсозии инфрасохтор ва таъсиси ҷузъу томҳои махсусгардонидашуда эътибори махсус дода дар баробари таъминоти онҳо бо техникаву таҷҳизоти муосир ба омодасозии кадрҳои баландихтисоси низомӣ шурӯъ намуда буд. афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ дар солҳои душвори мухолифати дохилӣ қарзи ватандории хешро садоқатмандона иҷро намуда дар роҳи ба эътидол овардани вазъият ва таъмини сулҳу субот рисолати худро ба таври шоиста адо мекарданд. дар вазъияти тантанавӣ як қатор устодону донишҷӯёни ин муассиса бо сипосномаҳо қадршиносӣ гардиданд. дар охири чорабинӣ бахшида ба солгарди таъсисёбии Қувваҳои Мусаллаҳи кишвар дастаи ҳаваскорони донишкада бо саҳнаҳои ҷолиб ва суруду таронаҳои тараннумгари ватандӯстӣ хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.